валлоҳи дирӯз ба ин бародар гуфтам чӣ хеле ки як рӯз ба ширкат занг задам ва аз он тарафи алоқа маро дар интизорӣ монданд. Ман мусиқиро дӯст медоштам вақте ҷавон будам. Ман ҳозир ҳам ҷавонам, лекин ман наврасиямро дар назар дорам. мусиқиро дӯст медоштам ва тарк кардани он бароям як санҷиши бузургтарин буд. лекин ҳар вақте ки Майкл Ҷексон мехонад, маро ба худ мекашад то бадани худро ҷӯй монам ва ба рақс дароям. чунки ин хел чизҳоро партофтан хело мушкил аст ва тарк кардани ин хел одат душвор аст. дар бораи чӣ гап мезадем? як рӯз бо телефон дар хати алоқа интизор будам ва як мусиқӣ хонд. ман номи ин мусиқиро намегӯям, чунки он чизе ба ман рӯй дод ба шумо низ рӯй надиҳад. ҳамин тавр ман интизор будам ва ин мусиқӣ хондан гирифт ва ман бо ҳамаи ҳамин рӯшу суннатҳоям ҳамин тавр кардам. ин мусиқӣ ҳамагӣ 2 минут хонд. бародар, ҳамагӣ 2 минут. қасам ба Аллоҳи бузург, ба ман ҳафтаҳо лозим шуд то ин мусиқиро аз сар дур созам. бародар, аз ростӣ ин мусиқӣ ҳатто дар вақти намозам ба хотирам меомад. хоҳед бовар кунед, нахоҳед не, бародарон. лекин одамоне ҳастанд ки ба онҳо хондани Қуръони Карим аз мусиқӣ дида таъсири зиёдтаре мебахшад, чунки бузургтарин ёдоварии Аллоҳ ин китоби уст.